Assalomu alaykum binoandoи азиз. мо канали Бозори Корвон дар ду видеоролики пешинамон пасудора камерака да пардохта будем. ина инда хоҳишмандо гуфтанд ки мақсад духовка, миксер, палисос хеле чизорам гуфтанд партоин, мисол битавои техника. мақсад мо ҳози Бозори Корвон да омадем чизои электрикӣ, яъне битавои техникара камера кадестем барои шуморо бинанду. мисол ина оптико буда чанд намуд сифатои соз. ина мисол оптико ҳастай чанд фирма, фирмаҳои хуб. и боро ҳамон борои ҳастай, мисол ки оригиналош, качествош тозаай. ина бародар соҳибаш гуфтаиста ки мақсад нархош бо арзонтар мешавад. мисол нархш мисол акай нами чанд сумай. ин микроволновка будай 500 сомон будай. чанд литра будай? 20 литр. ина дурунаш ина ҳамаш қоидави бо инаи пана ичи будай акай номиш иш палис будай акаҷон. иш чанд сум будай? иш 580 сум будай. ина инам сифаташ хубай. гарантӣ доранд ё ина гарантӣ доштаанд. мисол ҳама документаш гарантия нависта метиҳем мега. баъд ина ия микроволновка, ин микроволновка бо зурш будай. и чанд сум будай? баъд ина 750 сум будай. и фирмаш бо зур будай мега. и сенсорни ая сенсорни будай. мақсад гарантӣ дора, гарантӣ дора. ҳамаш қоидави. ина ако бародаро хоҳаро мисол мақбул шавад. нами Корвон 7 дароза да будай. контейнер чанд? 190. ина и соковжималка не хелиёшам будай. соковжималка. духовко чанд ян? и фирмаи Шамдан будай. чанд сум будай? 500 сомон. дилист дора, градус дора. ҳамаш қоидави. мисол ина бинандо листаш қариб листи одил да камтар калонтарай ба фиграм. ё қади листи одилай? қади листи одил будай. одилои сирх бо аёда калоншам будай. и чанд литра будай? и 45 литра будай. ина бо иҷа люксел будай. сиёҳуш сиёҳам ҳаминаму литрай. мисол нарх чанд сумай? 580 люксел. Шамдан бо ҳамаи намудуш аст. Шамдан чанд будай? 500 сумиш будай. бо мисол арзонам мешавад. бо духовкаҳои наи одилам ҳастай пешино. ҳамун чиз қоидави ҳамаш. ин нархи чанд сумай? ин 320 сум бо пешинош ҳастай 390. ина бинандо 320 сум 390 сум сифатҳои ҳамун пешинаш. бо ина нархош нисбати дигар ҷо арзон буда. иҷо оқтои ина бо мезгарем палисосош да. палисосо и чанд сум будай? 200 сум боло будай. ина палисосои хубаш ина инҷа ҳамаи намудаш ҳастай. фирмаи Хайгер сифати и хале ё Хайгер и хале будай. ина 200 сум сар мешидай палисосошон. ина хай бинандо тамошобино хоҳаро апо бародаро маъқул шида боша агар чизош мисол ҳамаи чиз ҳастай маъқул шида боша. ин Бозори Корвон да будай. оптови мисол нархҳои арзон. комментария да нависен. мисол номерош ҳаст. номерои бародара мепартоем. хатиш гап мезанем. бо арзонтар кадан метиҳатон иншоаллоҳ. бо иҷа чизои мелчовкарам доштай. чизои барои тортпазӣ